салом алейкум дӯстони азиз, созед нағзани саломатиё хубай духтарако маркази савдои садбарг омадагем дуюм мошёна нигоҳ кунед нуқтаи савдои эсмира марамат ҳози ворид мегардем инҷода беҳад куртои хушрӯ доранд бори турция якта ба якта нишон метиҳем ҳам бори тошкен якчанд намуд хонапӯшак доранд баъдан бо турецкии фасон доранд духтарако то охири набора тамошо кунед бовар кунед ҳамин қадар вечерни образошон хушрӯ мана баъд нархошон дастрасай. Мана бинед чиқа фасонан двойка тройка абая мана хе платьёи вечерни ҳамаи чи ҳасти ҷадаки сифатошон беҳадам хубай доставка доранд рақамошон ҳаст барои маълумоти бештар бо метавонед хучонда муроҷиат кунед рако то охири навора тамошо кунед я намуд абаяву я намуд ва ёи шарфҳои дубай доранд аҷоиб хушрӯ ози якта ба якта ҳамаша нишон метиҳем марамат энаи образа ки пуштагиани киртара бинед чихо хушрӯвай ҳамаш бо кори дастӣ дорада аз ин чандта расветкае духтаро марҳамат ози дигар расветкаҳошам нишон метиҳем ина бинед чихо хушрӯ чанд нархшон чандани нура 350 сомон мана духтаро дар кор боша скриншот карда равон кунен дарав шумода доставка мекунанд ёки биёен хитон аз пеш бинед мана расветкаош ҳаст беҳад материалош хушрӯ ино глянцеви ипека варианти тобистонаш сабукак ҳамха хушрӯвай ки бароҳатай мана ино ҳамаш оригинал кори дасти духтаро размеро ҳаста мана размерошон ҳаст ино стандартан тақрибан то ҳами 54-56 ам мешад мана бинед нохич хезебанда фасон баъд шарф доранд шарфҳои дубай доранд ози шарфҳошон ҳам нишон метиҳем духтаро эксклюзивни шарфакҳои дубай агар хоҳен пайдо кунен мана нигоҳ кунен чихо хушрӯ 200 сомония 250 бо арзон мекардиян мана марҳамат метавонен бо чонда муроҷиат кунед беҳад зиёдай ҳама тоза дубаяй барои маълумоти бештар марамат рақамошон ҳаст дар рӯи экран бинен духтаро иқа хушрӯ аҷоибо данамхе куртои вечерни доранд марҳамат барои туи бисёр мепурсанд духтаракои мо ира бинен чихи моделакои фасон дараҷа аз ино бисёр аян чанд фасон доранд нархшон чанде 1400 сомон турки ҳамаш кори дасти духтаро ҳичи намешава беҳад качествои зур дора необычни куртаҳо касе дар кор боша ҳатман анами нуқтаи савдо биёен ай пеш бинен ира бинен чихи куртаако бисёран ҷада инаи сурхиш чанд сумай сурхиш 900 мана ин 900 сомон медонам ки бисёриё кофтеста будан намхе вечерни образора марамат биёен беҳад куртои фасон доранд ай сиёҳ чи мана 900 кабуташ арганзо 900 сомони хушрӯгиша бинен инаи 1000 сумара бинен духтарако қа материалшам фасон моделшам бинен ози ира бо мепӯшанд атанамаш мода нишон метиҳем ҳатман боварӣ дору маъқултон мешава бо биёен ай пеш хитон бинен айне бардови чанд сумай мана ин 800 сомон будай фисташкови 1000 сомон мана ин 800 сомон ҳамаш турецки тозаян ина бисёриё платья мегуфтанд биёен платья доранд чӣ намуд платья дар корай шумо дариҷа пайдо мекунед ана баъд анаи арганзо чандан мана иношам 900 сомони арганзои оригинал туркӣ мана ҳамаш кори дастӣ бинед духтарако чандта расветка ҳаст ина устинакоша бинед чихе нежни хушрӯ хулас омада бо азиҷа метавонед ки хитон интихоб кунед модел беҳад зиёдая ҳамино ҳамаш платья духтарако бо лопушои фасон доранд бо лопушои хушрӯ палто кожинка жимпир медонам ки бисёриҳо мепурсанд набори туркӣ дар кортон боша иҷада ҳастай бинед чихо интихоб зиёдай баъдана двойкоҳо ҳастай двойкотон чанд суман мана двойкои хушрӯ ино ваяна материалшон лёни тоза духтаро лёнои тозаи хушрӯ 300 сомон аи тигрови чи чанд пул мана 200 сомона тунико ва ё ҳаст двойко ҳастай мана туркиёи тоза ҳаст луи витон диден хулас ҳама намуд турецки куртаову двойкора шумо метавонед аз ин нуқтаи савдо пайдо кунед ана и тарафа бинед чихо куртачаҳои фасон ҳамино ҳамаш туркиян духтарако ана юбкоа чизе ки дар корайтона мана турецки дар ин нуқтаи савдо пайдо мекунед рақамашон ҳаст дар рӯи экран барои маълумоти бештар марамат нависеншона бо шумода мефаҳмонанд ки кадомаш чанд сомонай баъд инаи плетёнкаҳози модаяя
ҳама аз ами гирифтеста ина ин нуқтаи савдодам ҳаст бовар кунед ҳами қахушрои материалаш 350 сомона 350 сомон ира то 700-800 мефурӯшанд ҳами модела лекин шумо ира метонен 350 сомонда аз ин нуқтаи савдо харен беҳад хушрӯи размеро ҳаст мана бинен аҷоибот материалаш ҳечи намеша италиянкаи оригиналай мана устинакошон мана размеро ҳаст духтарако успед кунен метавонед аз ино харидорӣ кунен баъд инаи чанд пулай 800 сомон турецки мана кори дасти духтарако икртара бинен фасониша турецки тоза 800 сомони мана ин модело чи иноам ҳамаш турецки ино 650 мана ино 650 духтарако марамат двойка анаи двойка турки мана ира бинен духтарако чанд пули 450 сомон двойкара бинен турецки тоза материалаш беҳад хушрӯй шута мепӯшен ҳичи намешава мана беҳад нархаш нархи хуб кати пешниҳод шидагай ҳатман биёен ана духтаракои азизи кирташа бинен чихе хушрӯ бо танада кирта аҷоибот метова марамат 900 сомонай расветкош ҳастай и арганзаҳои оригиналай медонам ки бисёриҳо намхе платиҳои оригинал мекован марамат инами маркази савдои садбарг биёен дуи мошиёна анами нуқтаи савдое ки ман шумода тавсия додам ҳатман боро дасти аввалаи бори хичоная беҳадам бо дигар расветкошам омадестай ина марамат омада интихоб кунен доставка ҳаст касоне ки имконияти омадан надоранд нависен доставка мекунанд баъд шарфшона бинен чихе зебанда бори дубай тоза дубайая ира бинен иқа хушрӯае аз ин чандта расветкая духтарако шарфо марамат нависен доставка мекунанд 250 сомонаи шарф бо арзон мешава ана духтарако инаи платьяша бинен чихе фасон иям вечерний образ 800 сомон турки тоза мекунен танада бо чихе хушрӯи размеро ҳастай сангҷо оригинал бадана шарфшон и 800 сомонай бадана шарфошон духтаро ира бинен 250 сомонай оригинал бори дубай аҷоиб шарфои хушрӯ пушаймон намешавен духтарако дар кор бошатона ҳатман нависен дар рав шумода доставка мекунанд ана духтарако як модели фасон мехом шумода нишон дидем нигоҳ кунед хушрӯгии киртараам қа хушрӯчай римишокам дора хоҳен ки мисол римишок кунен римишокам метонен истифода барен инамино ҳамаш кори дастӣ беҳад кушотаки свободни хушрӯ местад турецки тоза 650 сомон ина касе платья гир буд ҳатман биёен ай пеш бо хитон бинен мана бинен остинош чихе омадагиай аҷоиб хушрӯчай ина шарфшон бошад аммо 250 сомаяй бо арзон меша бори дубай духтарако нигоҳ кунед анаи платьяша мунқа хушрӯвай ки бинен бери мишок мешава бо пӯшиша кушотаки фасони хушрӯ бисёриҳо платья мепурсанд марамат анаи моделам ҳастай материалашта гап нест турецки тоза 700 сомонай духтаро бо метавонед хичонда нависен инам амхе кори дастӣ дора баданамхе шарф доранд и шарфшон 150 сомон туркия 150 сомонай модел ана тамошобино нигоҳ кунед ана хеле кирта доранд саб букаки паплинак аз дигар расветкоям ҳастай турецки стил нархаш 300 сомонай размеро ҳаст духтаро агар дар кор боша нависен бинен чихе хушрӯи современный беҳад фасонак духтагӣ баданаи шарфошон 150 сомон и шарфошонам новинкае аз ин расветка ҳастай бо нависен мефаҳмонанд тона